салому алейкум дӯстони азиз, имрӯз 21 майи 2023 нархи гӯштро мефаҳмем ки айни ҳол дар бозори шаҳри Конибодом чанд пул шуда истодааст. Чанд вақт видео накарда будем. аз шумоён хоҳиш мекунам ки як каме рекламаро тамошо кунед ва нархи гӯштро бо диққат тамошо карда бошед. дӯстон, шумо дар хориҷа зиндагӣ мекунед? Агар тӯю марака доред, барои сабти баландсифат ва нархҳои дастрас ба наворбардорони ватанӣ муроҷиат кунед. наворбардори касбӣ Санҷар Медиа имрӯз имконият дорад ки дар шаҳрҳои Санкт-Петербург ва Москваи Федератсияи Русия тӯю маракаи шуморо дар сатҳи аврупоӣ бо маблағгузории тоҷикона сабт кунад. фаромӯш накунед, барои оне ки рӯзҳои хурсандӣ дар хотираҳо нақш банданд, онҳо бояд хело хуб наворбардорӣ карда шавад. пас Санҷар Медиа дар хизмат шумо мекунед. роҳат. телефон барои тамос 98 867 94 94 98 858 39 39. тӯю маракаи шумо бо студия Санҷар Медиа боз ҳам зеботар мегузарад. дӯстони азиз, нархҳои гӯшт гуфта гузаштам. нархҳош ҳамаш навистагӣ гӯшти гов гӯспанд. гам нест. ҷигаро чанд пул шудама? Ҷигар 60 сомон. ҷигар 60 сомон. Ҷигар 60 сомон. Гӯшта 65 сомон. гӯшта 65 сомон. Гӯшти гӯспан 80 сомон. гӯшти гӯспанд 80 сомон. раҳмат амакҷон барори кор шумо. дӯстони азиз, касе ки ба канали мо обуна нашудааст, марҳамат обуна шавед ва аз навигириҳои бозори шаҳри Конибодом бохабар гардед.